Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб. Хуш омадем ба канали мои, канали Ходиров Сайбирҳон. Бардаро чӣ хеле ки дида будем, ҳамира мо дар канали химон парс дадем. Нарша 22000 сомон гуфта будем. Савдо шид нояи Қумсангир, деҳаи чӣ? ПТУ. Ака Икром човандоз меган. Хоҳиш кард ки ҳамира бугӯ Икром човандоз. И ака мо як гоҳи дига гирифтагай. Карпати дига гирифтагай. Вая мебинед шумо бардаро. Бардаро ин аз савдо шид омад ПТУ, ака Икром човандози бардар аймо як гоҳи дига карпат гирифта буд 14000 дастафка шои нишон метем дар шаҳри Калхозобод дар раҳай успет кардем гирифтем. Урам мебинед шумо, насиб худо розӣ боша. Ина ира гирифт 19000 сомон то хонаи бардар дастафка шид. Ина бардаро сум, ина пул ҳисоб кунед ҳамҷа 19000 сомон ай бардаро. Ина ҳамҷа мақсад савдо шид 19000 сомон. Ина бардаро дастафка шида омад. Ошо бардар гусолаш ғиноҷин буд. Ина бардаро гова тамошкин савдо шид. Ина сментал бениҳоят хуб буд. Якум гусолаш ай дандонои гусолагӣ дора бардаро. Якум гусолаш буд. Ошо бардар гова тамошкин гови бениҳоят гови хуб буд. Ина бардаро сумуш бисёр бардаро занг задаган, савдо кардаган. Шаҳри Кулоб савдо кард, Фархор савдо кард, Развилка савдо кард, Ваҳдат савдо кард. Баро бисёр бардаро савдо кардем. Хитон медонад одамое ки навори маро тамошо кардесам ва ёхчон медонанд ки ки нарх кардагай, чанд кардагай медонад. Нарх кардаган комментариё да нависаган. Ина бардаро мо ягон чашмбандӣ накардем. Инам гов савдо шид 19000 сомон. Мо рости гапа мегӯем, дурӯғ намегӯем. Пули ҳами гов мода насиб накунад. 19000 сомон дастафка шид омад то хонаи бардар. То навори оянда худо нигаҳбонатон, касб кори ҳаматон да барор мехоҳам. Дастгирия фаромӯш намекунем. Лайку подписатсияро бардаро комментариёи хуб менависем. ҳамин чӣ дар ҷонхӯрӣ дорем барои шумо ай бардаро. соҳиби ячка шир шавем. худо нигаҳбонатон.